салом дӯстони азиз, бародаро як лавушка тайёр кардем. Яка савол буд ки мо ами мушқапака мисол ягон идея ягон ҳила боша барои мисол мо лавушка соз кунем ки мушои майдара намеқапа. Ана ки нигоҳ кунед бародаро, и обични мисол мушқапакай ине хеле надошт, ине хеле оҳан надошт. Ма инро худмон передумат кардем. Ине сими шохай, сими стальной меган. Ине чормағза мондагем, нигоҳ кунед бачо чӣ хел сарабат вард мекунад. Шуро бо диққат боше. Инера ман мондам. Ира дами мисол лавак шуда туғри мекунӣ. Нигоҳ кунед. Ҳамин лавак намемони аз беста. Аз камтар қадш кунам. Ана нигоҳ кунед. баъд ине хеле мисол чормағза мемонӣ. Пака чормағза инҷа мисол мемонӣ. Вақте ки хурд мешкана и уже ҷожда хеле мезана. Ина нигоҳ кунам. Мавз барои испитание ина ира мемонам. Инҷа аз нашонтон метем ки что би ҳами чӣ хелай. Ана и шоха ёзе ки вай вақте ки чормағза хурд, чормағз уже дублак мешава ку. И вазни инаи да инҷа мезана уже трах сарабат вард мекунад. Ёзе ман нигоҳ кунед. Ина мисол не ки лауда мемона ина. Ина уже лави бад омад, ози баси як бор дига ман попробовать мекунам. Барои чӣ нашава. Ина нигоҳ кунед бо диққат. Ина ман гирифтам ира. Камтар чизай? Нигоҳ кунед. Лавушка тайёр дорум. Я лавушка тайёр дорум. Яхе мушқапакое ки мушои майдара намезана. Инҷа мо як камтар ҳилаш кардем, симпим задем. Ям қирқир мехираша ҷожда срабат буд мекунем қакора бинен ёд. Ина нигоҳ кунем бачо. Шуро бо диққат боше, аймо я нишон додана я хеле мисол зеҳн систай наметоне. Обични мушқапак ки мисол 7 сомон чанд сом меиста. Амира якта мо ин хе просто ами ина болт гайка гирифтем. Ина амҷа мисол ам хеле сими стальной ам сими шохха ам хеле амҷа қапондем ки то што иҷа ягон авқота ки мондем муш мехра и уже вазм қати меҷиқа ира. На меҷиқаша и уже инаи айҷа мебуроя. Айс снимат меша. Беҳад чизи хубай ма ами мушо я вақто муш шида буд тамоми чира мемони намезана. Ҳамин кор ганда кор омадак. Ами бо диққат тамошо кунед бародаро. Ай шумо хоҳиш мекунам каналда подписаться кунед. Мо навора беҳтарина пешкаши шумо мегардонем. Зинда бошед нако.